ассалому алейкум опаҷон. барномаи 3 савол 1 сомона. Агар бекор бошен я 2 савол пурсем. Маилаш кад нест? Бахшиш, номи шумо? Мариям. Апай Мариям, фарзанд доред? Бале. Сета. 2 сола, 3 сола, 4 сола. О, беҳтарин, беҳтарин. Шавҳартон чанд сола? Афсус 10 сол пеш мурдаге. Шавҳартон 10 сол пеш мурдаге? бахшиш 10 сол пеш мурда бошад. Чӣ хел фарзандои шумо 2 сола, 3 сола, 4 солае? Ай, шавҳарам мурда. Худам зиндаам ку. халиш ҳамеша ака? салому алейкум. Ва алейкум. сигарет мекашем? О, чӣ буд? чанд кашид сигарет мекашед? 20 сол. 20 сол? агар ҳамин 20 сол сигарет намекашиден, суми сигаретона ҷамъ мекарден, мумкин ранги нав мошин мехардем. бисёр сухани хуб гуфтаем. Дардовар. Не ки ҳамин мошина мебинен, ай хидмай. чӣ? ай хитонай? мумкин Афандиҷон чӣ хе? Чанд қабат нади давдунта? илтимос бирай миҷа. Чӣ ба? Ай ман ҳолиам хафаен. ҳей духта, илтимос хаб кини. ҳайки мошина усу ҳайки. Хитон медонем ку очам маҷбуришум дод. раҳмат бо очат ки шур дод. барвақтарак шуд медод. пома ҷиқидай ба мошинат. ҳайки. дӯстам, ифлостарини одамҳо медонӣ кадом одамҳоянд? ҳама медонам брат. ҳамое ки ҳамом намерана, овозӣ намекунанд. гарени ифлоса. Афанди, умед қатъият шумо дагар бибраем кантар чахчах кунем. авача баям ячкирамонем кантар хушушем. мерем. Бача, ҳамо ачкитаби вообще-то зевдаги нест это. девонаи чи ти репшиқи зевдаги. бовар намекунад тема ӯ пурсӣ. рафтем? Рафтем. Бачаҳо, ҳамин ростша бугем. ҳамин хехиштуваю безев. А прям ростша бугем хафа намешӣ? не бигем чӣ хафашам. Фарбеи бади ишқам шавдамай ҳа? ҳо бо бинӣ шави чанха калонай? рӯшам пури проблемай ҳа? ҳо бо майли ҳамо қади паст шави? хулоса безеби. бача, ман ачкиёша гуфтум. бихе намир. бародар бихе намир. ин мошини мана ки соз мекуна. бихе мошин ман ҳайф кадӣ. намбири бо бихе. бародар бихе мошина ман ҳайф шид. бихе намир. Тинҷияй, чӣ гап шуд? инами ҳабатара задам. мошина ман ҳайф шид. бихе бояд намбири мошин ма соз накунӣ. бихе Ай, дастон ку. ай соат мам нест.